куштори ҷияни хурдсол ва ҳамсари бародар дар ҷамоати деҳоти Хистеварз. милитсионери шаҳри Хуҷанд ҷавонзанеро аз марг наҷот дод. модар тифли навзодашро ба ҳалокат расонид. боздошти ғоратгар дар шаҳри Истиқлол. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. дар оғози барнома оиди ҷасорати милитсионери шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд гуфтанием ки иқдоми саривақтии ӯ боиси ҳифзи ҳаёти як тан ҷавонзан гардид. старшинаи милитсия Ҷобир Одиназода зани сӯйқасди худкушӣ доштаро аз Сирдарё ба соҳил баровард. санаи 1 ноябр ҷавонзани 22 сола сокини ҷамоати деҳоти Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо мақсади худкушӣ худро аз болои кӯприки кӯҳнаи шаҳри Хуҷанд ба Сирдарё партофтааст. бо воқиф шудан аз ҳолати мазкур старшинаи милитсия Ҷобир Одиназода милитсионери ротаи хадамоти посбонии пайраҳадории милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд аз худ ҳушёриву ҷасорат нишон дода зани қасди худкушӣ доштаро дар рӯ барои меҳмонхонаи Суғдиён собиқ меҳмонхонаи Ленинобод наҷот медиҳад. вақте наҷот додам баъди наҷотӣ ҳамкоронам қатӣ суҳбат кардам, каме гап зад, номери телефони шавҳарашо дод ба фикрам. баъди номер додан беҳуш шуд. ӯро ба 03 супоридем. амали саривақтии милитсионер боис шуд ки дар лаҳзаҳои барои ҳаёту саломатӣ ҳалкунанда ҳаёти як инсон ҳифз карда шавад. аз тарафи вазири корҳои дохилӣ барои нишон додани ғайрату матонат милитсионер бо медали далерӣ қадрдонӣ карда шуд.